шумо чӣ гуна фикр мекунед? Ҳамаи он чизҳое ки ба мо аз киноҳо ё ин ки аз роликҳои страшне нишон медиҳанд, ҳама ин ҳақиқат дорад ё ин ки на? ҳамада салом дӯстон, бо шумо аз канали Азам блог ва дӯстон дар канали мо обуна мешавем, як лайки дигар мо бошад сар мекунем. ин видеоро бошад дӯстон, якчанд ҷавон дар як ҷои кӯҳна ба навор гирифтанд. ин ҷои кӯҳна на камтар аз 100 метр аз ҷангал дуртар аст. ин одамҳо худашон мегӯянд ки дар бораи ин ҷо овозаҳои хелон зиёд аст ва барои ҳамин инҳо барои кофтукоб омадаанд ки ягон чизи ғайриоддӣ пайдо мекунанд ё ин ки на. ва дар солҳои пеш гӯё ин ки ин ҷоро бояд як мард корхона мекард ва ин ҷоро корхона карда натавонист. ва ин ҷо солҳои тӯлонӣ аст ки бекор аст. ва ин ҷавонҳо худашон мегӯянд ки вақте ки мо ба ин ҷо даромадем, моро хунукии аҷибе фаро гирифт. ва вақте ки ин ҷавонҳо ба коридори ин ҷо рафтан мегиранд, аз охири коридор садоҳои хелом аҷиб мебаромад ва ин ҷавонҳо боз наистоданду балки рафтан гирифтанд. ва баъдан бинед дӯстон ки дар камераи онҳо як ҷин бо сурати духтар меафтад ва ин ҷавонҳо аз тарси хелом зиёд дод зада аз ин ҷо мегурезанд. Você não quer vingança? Ai, que é isso? Ai, meu Deus! Que é isso? бисёре аз одамҳо дар описанияи ҳамин ролик нависондаанд ки дар ин ҷо дар вақтҳои пеш бисёре аз одамҳоро ба қатл расонида буданд ва ҳамаи ин ҷинҳо рӯҳҳои ҳамон одамҳо ҳаст. аммо ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин чӣ аст? ин роликро бошад дӯстон, ки ва дар куҷо ба навор гирифтааст, инаш номаълум аст ва дар борааш маълумот низ ҳам надорем. аммо чӣ хеле ки мо дар кадрҳо дида истодаем дӯстон, дар ин ҷо якчанд кӯдак бозӣ доранд. ва бинед дӯстон ки вақте ки дарвозабони онҳо тӯбро ба дигар тараф мезанад, аз қафои ин кӯдак чизе ба мисли кӯдак, лекин рӯҳ аст, ба танаи ин кӯдак ворид мешавад. ва баъдаш чӣ мешавад дӯстон, инро то ҳол ҳеҷ кас намедонад. ба гуфти шумо чӣ дӯстон? фикру ақидаи шумо оиди ин дар комментария. ин роликро бошад дӯстон, аз камераи видеорегистратори як мошин гирифтаанд. чӣ хеле ки мо дида истодем дӯстон, ин мошин дар шабе ба наздикии як қабристони кӯҳнае ки дар ин ҷо солҳо мешавад дигар мурда гур намекунанд, ба он ҷо гузашта истодааст. ва бинед дӯстон ки на чандон аз ӯ дур як чизи хелом аҷиб ба мисли одам, лек бо либосҳои сафед як намоён мешавад ва якчанд қадам мезанаду баъдан нопадид мешавад. худи соҳиби ҳамин ролик мегӯяд ки ман хелом зиёд тарсидам, лек фикр мекунам ки ин ягон одам асту барои тарсондани дигар одамҳо ҳамин гуна либос пӯшидааст. ва ман нахостам ки ба ин чизи ғайриоддӣ наздик шавам ва барои ҳамин ҳам ба қафо гаштам. ин видеоро бошад дӯстон, як ҷавон дар як церкве ба навор гирифтааст ки ин церкв тақрибан 60 сол аст ки кор намекунад ва дар бораи ин ҷо овозаҳо бисёр аст ки гӯё ин ки аз зали ин ҷо шабҳо овозҳои хелом аҷиб ба мисли овози пианино мебарояд. ва вақте ки ин ҷавон бо камераи худаш ба ин ҷо медарояд, бинед ки дар яке аз столҳо як чизи хелом аҷибро мебинад ки рӯи ин сабсафед ва дар ҷои чашмонаш бошад сиёҳӣ буд. ва ин ҷавон баъд аз ин дидааш хелом зиёд метарсаду бо садои баланд дод зада аз ин ҷо мегурезад. дӯстон, фикру ақидаи шумо оиди ин чӣ аст? лек ба фикри ман бошад, ин ба монтаж кардагӣ монанд нест. Hello? Hello? Hello?
این ویدیو رو باشد دوستان، یک جوان در خانه خودش به نوار گرفته است. این جوان میگوید که من این خانه رو خریدم و وقتی که من به این خانه آمدم از دیگر کمنته های این خانه صداهای غیر عادی میبرآمد و من خیال کردم که این آواز همسایه ها است. لیکن وقتی که شب شد این صداها بلندتر شدن گرفتند و چخیلی که مده ایستادیم این جوان کامرای تلفن خود را گریان کرده و در دستش یک دوبینکه به همه خانه ها میگردد که در اینجا چی است. و وقتی که این جوان به همه کمنته ها میگردد در اینجا یگان چیز نبود و او میخواهد که به چردک یعنی خانه براید و بینید دوستان که این جوان در آنجا چی را به نوار گرفت. و دوستان فکر و عقیده شما و این چی است در کامنتاری حتما نویسید. و با همین ویدیو رولی که امروز ما به انجام رسید دوستان، باقی در پناه الله.